Як. Хуб. Дӯстони муҳтарам, собиқадороне ки мо даъват мекунем, назди мо биёянд. Собиқадороне ки аз ноҳияи Файзободанд: Олимов Абдурозиқ, Ибодов Нусратулло, Файзуллоев Исматулло. Ма Ибодов Нусратулло, Файзалиев Исматулло, Ашуров Ҳабибулло, Давлатов Дилшод, Икромов Неъматулло, Чақонов Пирмаҳмад, Зиёев Сафаралӣ, Шоев Масуд, Қаландаров Самандар.